салом, як хабар. хоҳишмандони сафар ба Аврупо аз Тоҷикистон зиёд шудааст. шаҳрвандони Тоҷикистон дар соли 2024 барои дарёфт намудани визаи Шенген 4019 дархост доданд, ки нисбат ба солҳои пеш ба маротиб зиёд аст. бояд гуфт, ки тариқи раводиди Шенген метавон ба аксари кишварҳои Аврупо сафар кард. шаҳрвандони Тоҷикистон ба Аврупо асосан барои дидори наздикон, таҳсил ва тиҷорат мерафтанд. як теъдоде ҳам барои дарёфти кор. дар соли 2024 ба сурати умум аз Осиёи марказӣ 278 000 дархости раводид ирсол гардидааст. аз ҷумла аз Қазоқистон 179 446 дархост, Ӯзбекистон 58 691 дархост, Қирғизистон 28 061, Туркманистон 7831 ва Тоҷикистон 4019 дархости раводид пешниҳод шудааст. қариб 15% ё ҳар ҳафтумин дархост рад шудааст. бо тарофаи суперқувва аз Зедмобайли интихоб дар дасти туз. дар ихтиёри ту 9 суперқувва аст, ки тибқи хоҳиш метавон пайваст кард. гигабайтҳо, дақиқаҳо, паём ва ҳатто обуна ба зтв. тарофаро бо хоси худ бисоз, суперқувваро пайваст кун. хабарҳои бештар дар телеграм канали Азия Плюс.